ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар хитои бузург қарор дорем. аз ин тараф румсар ва роҳ ба сӯи текстил, аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи фурудгоҳи байналмилалӣ. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар Манҳамид маҷмӯи истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёр бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. дар инҷо худи маҷмӯи истиқоматӣ, мағозаҳову дорухонаҳо ва дар инҷо бошад мактаби нав. бинои имрӯза дар Манҳам инҷо ҷойгир аст. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. дар инҷо мактаби нав ва дар бараш сохмони боғчаи кӯдакона ва ин бошад бинои имрӯзамон дар сеюм ошёнаш ҷойгир аст. худи бино аз 10 ошёна иборат мебошад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка. навормона ҳатман та охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ҳоҷатхонаву ҳаммом. якум ҳуҷраи истиқоматӣ. пешакӣ хотиррасон мекунем дӯстони азиз, абои хона сафед аст, аммо дар навор рангиш паклёвка метавад. лекин ин хел нест хона абой кардагӣ. дар бино отопления гузарондагӣ хона бо таъмири нав таъмин мебошад. отопления, термикс, яхдон, кондитсионер, телевизор ҳамаш ҳаст ва ҳамаш меистад. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст дӯстони азиз. дар назди бино мактаб аст. сохмони боғчаи кӯдакона боз дар пеши маҷмӯи истиқоматӣ сохмони як маркази савдои нав аст. бозорча, мактабҳо, боғчаи кӯдакона бо транспортам умуман мушкил нест. хулас минтақаи хуб аст. ин бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. дар инҷо чӣ хеле ки мебинед ошхона, кухни, гарнитур ҳаст. фишори обам чӣ хеле ки дидед баланд мебошад. нархи хона бошад 522000 сомонӣ, 49000 доллар боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.